дар Федератсияи Русия 8 шаҳрванди Осиёи Марказиро барои омода кардани ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дастгир карданд. Хабар дод Вазорати умури дохилии Русия. Ба иттилои ниҳод, шаҳрвандони Тоҷикистон, Узбекистон ва Қазоқистон ба ташкили муҳоҷирати ғайрирасмӣ машғул буданд. Онҳо дар ҳудуди Русия ҳуҷҷатҳои қалбакии патент, шаҳодатномаи ронандагӣ ва шиносномаро барои муҳоҷирон омода мекарданд. Ташкилкунандаи ин тиҷорати ғайриқонунӣ шаҳрванди 38-солаи Узбекистон гуфта мешавад, ки дар кишвараш барои фиребгарӣ дар кофтукоф қарор доштааст. вуди Русия мегӯяд, пулис алон танҳо 8 аъзои ин гурӯҳро боздошт кардааст. Дар пайи санҷиш маълум гардида, ҳамаи ҳуҷҷатҳои онҳо тақаллубӣ аст. Онҳо як биноро иҷора гирифта, онро чун дафтари корӣ истифода мебурданд. Ба иттилои манбаъ, пулис аз ин утоқ ҳуҷҷатҳои қалбакӣ аз ҷумла бланка барои асноди муҳоҷират, муру штамп, факс имейлҳо ва имзои шахсони мансабдор, компютер, як миқдор маблағ ва дигар таҷҳизот пайдо карданд.